ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Домти J. Тамошобинони гиромӣ, имрӯз 14 декабри соли 2021 1000 рубл 153 сомониву 50 дирам, $100 1129 сомониву 53 дирам. дар имрӯзанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо аз 40 000 сомонӣ сар мешаванд. вариантҳо бисёре дӯстони азиз, барои ҳамин ҳатман набора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рӯй кунед. агар хона гуфтеста бошед, дар комментария видео нависед чӣ хеле хона шумо дар кора. бисёре бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 2 сотех замин, 4 дар хона, ҷойгир аст дар ноҳияи Фирдавсӣ. хона чӣ хеле ки мебинед, ремонти хуб дорад, дар маҳаллаи Гулбута қарор дорад. кухня, столовая, як подвали калон ва ду ҳоҷатхона ва ҳаммом дорад. хона дар кӯчаи мактаб аст, наздик ба маршрут ва масҷид. нархи хона 365 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, деҳаи Шарифобод, 7 сотех замин, фундаменташ партофтагӣ, 2 дар хона, мактаб 100 метр дуртарак мебошад, об, масҷид ҳамаш роҳашон қарибай. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, рақамҳои 93 414 92 WhatsApp, имо доранд. нархи хона 40 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. документошам 100% сертификат ҳаст. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабузда қарор дорад. иборат аз 3 дар хона, ҳаммом, ҳоҷатхона, обсвет дорад. сари роҳи калон, мактаб дар наздикиш 100 метр дуртарак мебошад, духтурхонаам 100 метр. ҳамаша тайёр карда метем, то дарозаша мечаспонам, мегӯяд соҳибаш. фақат харидор занг занад, илтимос. номерои соҳибаш дар рӯи экранаи WhatsApp доранд. нархи хона 90 000 сомонӣ, 3 сотех заминай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни корвон, пеши пост терминал. дар пеши хона тамоми маршрутка ҳаст. навастройка мебошад. 2 хонагам бо масоҳати 45 метри квадратӣ. дар панҷума шонаи бинои навастройка худи дом аз 5 ошона иборат аст. об, свет дорад. 3 дона телевизор, холодильник, термикс, мебели деворӣ ҳамаш меистад. хона срочно фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ, бо арзон ҳам мешавад. алиш мешавад ба ҳавлӣ дар шаҳри Душанбе. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи қалъаи Ҳисор. нархаш шартномавӣ мебошад, яъне бо маслиҳат. 6 дар хона, об, свет доимӣ, роҳи асфальт дар пеши хона, боз 2 сотех замини корам ва дарахтони мевадиҳанда дорад. хона дорои 4 подвал мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранаи дӯстони гиромӣ, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, Кирпичнида, обши 7 сотех замин, 4 дар хона, 2 подвал дорад. дар тарафи Кирпични ҷойгир аст. ноҳияи Рудакӣ ҳамаш 100% медарои зиндагӣ мекунӣ. ов дорад. нархаш бошад 382 000 сомонӣ, бо савдоам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар маҳаллаи Гулбута, ноҳияи Фирдавсӣ, 6 сотех замин, очистной, дурай. нархаш 300 000 сомонӣ, 2 дар хонаи времянка дорад, плюс фундамент барои хонакунӣ. 4 тараф маҳкам, дароза, ошхона, баня, туалет навкадагӣ. алиш мешавад ба квартира 2 ё ки 3 хонага бошад дар шаҳри Душанбе. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранаи дӯстони азиз WhatsApp доранд.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат деҳаи Зарнисор 6 сотиқ замин 2 ошёнага ҳавлӣ мебошад. иборат аз 6 дар хона мебошад. ремонти миёна, об доимӣ, боғчаи мевадиҳанда дорад наздикии масҷид ва мактаб. нархаш 500 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар роҳи экранаи рақамҳои Россия WhatsApp доранд ва дӯстони азиз, квартира қатъи Алиш мешавад. квартира дар шаҳри Душанбе бошад, Алиш мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд якхонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 8-ум ошонаи бинои новостройка худидом аз 11 ошона иборат аст. якум этажаш магазин мешавад ва назди остановкаи автовокзали кӯҳнада ҷойгир аст. нархаш 190 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад камтарак. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ дар Чимтепа ҷойгир аст. айпости ҳисор 700 метр дурай срочно фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ бо савдаам мешавад. 3 сотиқ замин 4 дар хона, ремонт кардагӣ ҳамаи чира дорад. об, свет, баня, ҳоҷатхона, аловхона, чойлоби ангур ҳамаш ҳаст. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранаи WhatsApp, имо доранд. марҳамат дӯстони азиз. Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Қазокон 2 1 сотиқ замин, хонаи 4 дар хона бо мансар дорад. 2 хонаш ремонт кардагӣ, дигарош не. туалет, ванна дар даруни хона, канализатсия дорад, ҳамаш ҳаст. яъне ки свет, об, документҳо ҳамаш ҳастак. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранаи дӯстони азиз. нархи хона $30,000. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар пештара Корхонтепа 2 хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 4-ум ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад, дар ҳолати хуб қарор дорад ва адресаш бошад Кайхонавардон 10 пеши ГАИ вилоят. нархаш 200 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар 3 хонага бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар 5-ум ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. соҳибаш мегӯяд ки ягон камбудӣ надорад. документош қоидавӣ. ай Душанбе 2 хонага боша, Алишам мешава, ягон сум хуш мекунем, мегӯяд соҳибаш. суроға Кайхонавардон, яъне Кривой 84/62, хонаи 35. илтимос беҳуда занг назанед, хоҳиш мекунад соҳибаш. нархи хона 260 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 3 хонага бо масоҳати 80 метри квадратӣ дар 1-ум ошонаи бинои советӣ худидом аз 9 ошона иборат аст ва ҷойгир аст дар автовокзал шаҳри Душанбе. хеле ҷош ҷои нағзе дӯстони азиз. таъмири хона хубай, хона дар ҳолати хеле хуб қарор дорад, оби гарм ҳаст. нархаш $56,000. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 4 дар хона бо 2 хонаи дига зимистона мешавад ки зиндагӣ кунед, яъне обши 6 дар хона мешавад. ремонт хеле шуд накардагиянд, мегӯяд соҳибаш. 6 сотиқ замин, об, свет ҳамавақта. ҷои хубай шаҳри Душанбе, Исмоили Сомонӣ. пеши тезда қарибиш да парк, бозори Хушониён 1 километр дурай, бозори Ваданасос наздикай 200 метр, айкуча ба раҳи Калона, битонка. документош 100%, нархаш $75,000, боз савдаам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранаи WhatsApp доранд. 18 дарахти мевадиҳанда, зардолу, себ, шафтолу, ангур, анҷир, нок, олуча, гелос, чормағз дорад. 2 баня дорад, 1 тоаш дар дарун, 1 тоаш
дар берун. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, пештара Регар. 1 этажа ҳавлӣ, 3 дар хона, 8 сотиқ замин. хонаҳо чӣ хеле мебинед ремонт доранд, ремонтш миёнарам камтар пасттарак мебошад. дар деҳаи камсамол тарафи Шамде бозор дар ҷойгир аст. нархаш 175 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. ва ям мудохирон, хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. то боздид барори кор шумода худо нигаҳботон бошад.